давоми як сол мешавад ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар мубориза зидди бемории сироятии коронавирус қарор дорад. ёдовар мешавем ки хуруҷи бемории сироятии коронавирус дар ин муддат боиси мубталошавии миллионҳо ва фавти ҳазорон нафар сокинони сайёра гардида ҷомеаи ҷаҳониро нигарон кардааст. тоҷикистон ҳамчун як ҷузъи ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ дар мубориза зидди ин бемории ҳамагир қарор дорад. дар ин замина бо ташаббуси вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда вазъи риоя шудани қоидаҳои беҳдоштии гигиенаи шахсӣ ва тадбирҳои поксозӣ дар муассисаҳои маорифу тандурустӣ мавриди назорат қарор гирифтааст. мактаби интернати кӯдакони ятими парастори ноҳияи Вахш яке аз даргоҳи таълиму тадрисе ба ҳисоб меравад ки дар он 302 нафар тарбиятгирандагон ба донишандозӣ фаро гирифта шудаанд. ба хотири коҳиш додани сатҳи сироятёбӣ аз ин бемории ҳамагир яъне коронавирус дар ин даргоҳи илму маърифат бо иштироки сардори риёсати тандурустии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон Мирзоалӣ Раҷабзода ва гурӯҳи корӣ аз синфхонаҳо дидан намуданд. зимни вохӯрӣ бо хонандагон таъкид бар он доштанд ки барои пешгирии бемории COVID-19 истифодаи ниқоб, малолҳои антисептикӣ, риояи фосилаи иҷтимоӣ яке аз роҳҳои асосии пешгирии ин беморӣ маҳсуб меёбад. мушоҳидаҳо нишон дод ки барои риоя намудани қоидаҳои зикргардида ҳамаи тадбирҳои зарурӣ дар мактаби интернат роҳандозӣ гардидааст. корҳои поксозӣ ва безараргардонӣ дар якҷоягӣ бо масъулини соҳаи тандурустии ноҳия гузаронида мешавад. ёдрас бояд гардид ки гурӯҳи корӣ ҳамчунин аз хобгоҳи хонандагони ин муассиса дидан намуданд. ҷойи хоби хонандагон бо рахти хоби зимистона, печҳои аловӣ, печҳои барқӣ пурра таъмин мебошад. барои дар сатҳи баланд гузарондани фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2020-2021 дар мактаби интернат 12 метри кубӣ ҳезум, 11 тонна ангишсанг захира гардидааст ки ин имкон медиҳад раванди донишандозӣ дар мавсими сармо бе ягон мушкилӣ сипарӣ гардад. мактаби интернати кӯдакони ятими бепарастори ба номи Мирзо Сатторфи ноҳияи Вахш дар мавсими тирамоҳи зимистон барои зимистонгузаронӣ дар интернати мазкур як қатор корҳоро ба анҷом додаем. шароит дар интернат хеле нағз аст, хеле ки ба ҳамагон маълум аст, гарм аст, бо катҳои хобӣ, рахти хоби онҳо гарм аст. ҳар шаб навбатдорон, омӯзгорон ба кӯдакон назорат мекунанд. ҳамчунин гурӯҳи корӣ аз ошхона ва захираи хӯрокворӣ ба давраи тирамоҳу зимистон ки дар муассиса чӣ гуна захира мегардад дидан намуданд. бинобар иттилои масъулини мактаби интернат дар як рӯз бо 5 махруқи гарм толибилмони ин манбаи илму маърифат таъмин карда мешаванд. бо мақсади эмин нигоҳ доштани сеҳатии хонандагон ва пешгирӣ намудани бемории коронавирус аз тарафи риёсати тандурустии вилоят 300 адад ниқоб, 300 дона малолҳои антисептикӣ кӯмак расонида шуд. дар ин баробар аз ҳисоби соҳибкорон ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳои ноҳия ба тарбиятгирандагони ин даргоҳи таълимӣ чунин кӯмакҳо расонида мешавад. холимроди ниёзӣ, абдуғаффори Саттор, Намозали Эргашев барои барномаи ахбор аз ноҳияи Вахш.